дар низоми соҳаи маорифи Тоҷикистон солҳои 2026-2030 барномаи таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ бо кабинетҳои фаннӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ қабул гардид. салом тамошобинони гиромӣ, нашри навбатии барномаи маориф ва замонро ин лаҳзаҳо аз телевизиони илм ва табиат аз шаҳри Турсунзода пешниҳоди шумо мегардонем. тамошобинони гиромӣ, имрӯз таъмини муассисаҳои таълимӣ бо кабинетҳои фаннӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ дар шаҳри Турсунзода дар кадом сатҳ қарор дорад? барномаи навбатии маориф ва замон ин мавзӯъро пайгирӣ намуд. дар идомаи барнома моро ҳамроҳӣ намоед. барномаи таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ бо кабинетҳои фаннӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ солҳои 2026-2030-ро дар бар гирифта қабули барномаи мазкур ба таъмини рушди устувор ва ҳаматарафаи низоми таҳсилоти кишвар равона гардида, ҳадафи асосии он фароҳам овардани заминаи моддии техникӣ ва инфраструктураи муосир дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ мебошад. имрӯз то кадом андоза дар соҳаи маорифи шаҳри Турсунзода барномаи таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ бо кабинетҳои фаннӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ барои солҳои 2026-2030 татбиқ гардидааст. мо бо масъулини шуъбаи маорифи шаҳри Турсунзода ҳамсӯҳбат гардидем. дар соҳаи илму маориф соли 2026-2030 барномаи таъмини муассисаҳо бо кабинетҳои фаннӣ ва озмоишгоҳи муҷаҳҳази таълимӣ қабул гардид. дар ин замина мехостем аз шумо бифаҳмем ки имрӯз то куҷо муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода яъне чӣ гуна бо кабинетҳои фаннӣ таъмин карда шудааст? шуъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар ҳамбастагӣ бо роҳбарони муассисаҳои таълимӣ баҳри дар амал татбиқ намудани сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар сатҳи лозима ба роҳ мондани раванди таълиму тарбия ва илмомӯзии хонандагон аз имкониятҳои мавҷуда истифода намуда кӯшиш менамояд то насли сазовору арзанда ва ватандӯст, ватанпарварро тарбия намояд. дар тобиати шуъбаи маорифи шаҳри Турсунзода 132 адад муассисаи таълимӣ, 29 адад ширхоргоҳ кӯдакистонҳо ва як муассисаи таҳсилоти иловагӣ фаъолият менамоянд. дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ барои баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия ва илмомӯзӣ хонандагон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. аксарияти муассисаҳои таълимӣ бо компютер ва технологияҳои нав таъмин ҳастанд. шогирдонашон дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ фаъолона иштирок менамоянд. дар даврони соҳибистиқлолӣ 43 адад муассисаҳои таълимӣ ва 8 адад муассисаҳои таълимии типи нав бо 680 синфхона бо фарогирии 32640 нафар хонанда бунёд ва инчунин аз нав сохта ба истифода дода шудаанд. дар ин давра зиёда аз 760 адад синфхонаҳои иловагӣ бо фарогирии 18240 нафар хонанда дар назди муассисаҳои таълимӣ 3 толори варзишӣ ва 4 толори маҷлисгоҳ сохта ба истифода дода шудаанд. ҳай эълони бисолаи рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ки солҳои 2020-2040-ро дар бар гирифтааст дар соҳаи илму маориф, имрӯз дар соҳаи маорифи шаҳри Турсунзода омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар кадом сатҳ қарор дорад? айни замон дар муассисаҳои таълимӣ сатҳу сифати дониши хонандагон 41.5% ва аз худкунӣ бошад 99.3%-ро ташкил медиҳад. дар асоси барномаи таҷҳизонидани муассисаҳои таълимӣ ба кабинетҳои фаннӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ барои солҳои 2021-2025 муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода бо 346 адад синф кабинетҳо аз тарафи
صاحبکاران و مقامات محلی، 56 عدد کابینت های مجهز تعلیمی و اینچنین 3 عدد آزمایشگاه ها از طرف وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان و مقامات محلی جهازانیده شدند. سهم آموزگاران مؤسسه های تعلیمی شهر ترسونزاده در بلند برداشتن حس وطندوستی نسل نورس ارزنده است. اینچنین گذراندن چاره‌بینی های گوناگون تربیوی در مؤسسه های تعلیمی شهر ترسونزاده خوب به راه مانده شده است که این همش نتیجه زحمت های شبانه روزی آموزگاران می باشد. در 81 مؤسسه ساحه معرفی شهر ترسونزاده در صنف های 7 و 11 رویه فن های دقیق آموزانیده می شوند. اینچنین گفتن به مورد است که در 8 مؤسسه های تیپی نوی حدود شهر ترسونزاده رویه فن های دقیق و ریاضی خوب به راه مانده شده است. در یک چند دهه های دوردست شهر ترسونزاده مؤسسه های تعلیمی در سال 2025 ساخته به استفاده داده شد که با تمامی اشیا و با تمامی موادهای تعلیمی پور مجهز گردانیده شدند. در برابر این دستاوردها کمبودی ها نیز در مؤسسه های تعلیمی که در دهه های دوردست جایگیر هستند به نظر می رسد و با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر ترسونزاده این کمبودی ها مرحله به مرحله برطرف خواهند گردید. اینچنین بهر سزاوار پیشواز گرفتن جشن 35 سالگی استقلال دولت جمهوری تاجیکستان بنیاد 3 مؤسسه تا مکتبی، 1 بینای مؤسسه تعلیمی، 321 عدد صنفخانه علاوگی با فراگیری 7704 نفر خواننده به نقشه گرفته شده است. маврид ба таъкиди хос аст ки дар шароити рушди босуръати илму техника ва ҷаҳонишавӣ фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ заминаи асосии омода намудани мутахассисони баландихтисос ва рақобатпазир ба ҳисоб мераванд. барои расидан ба ҳадафҳои стратегии давлат аз ҷумла саноаткунонӣ бо суръати кишвар низоми таҳсилот бояд бо таҷҳизоти муосир ва муҳити созгори омӯзишӣ таъмин карда шавад. муассисаи давлати таълимӣ литсей барои хонандагони болаёқат дар шаҳри турсунзода дар самти таъмини кабинетҳои фанни лабораторияҳо хуб дар доираи имконияташ хеле корҳоро ба сомон расонидааст. аз ҷумла дар муассиса 4 лаборатория фаъолият мекунад. лабораторияи фанни технологияи иттилоотӣ, лабораторияи физика, лабораторияи фанни химия ва лабораторияи фанни биология. дар кабинети технологияи иттилоотӣ тамоми хонандагон ба истифодаи компютер дастрасӣ доранд. дар ҷараёни дарсҳо аз ин фан омӯзгор ва шогирдон ба пуррагӣ имконият доранд ки дар компютерҳои алоҳида кор кунанд. инчунин дар ин кабинет тахтаи электронӣ, телевизионҳои нави LCD насб шудаанд ки дар раванди таълим истифода мешавад. кабинетҳои физика, химия, биология низ бо воситаҳои муосири технологияи таълимӣ таъмин карда шудаанд. омӯзгорон соҳибтахассус буда аз технологияи муосири таълимӣ ба хубӣ истифода мебаранд, яъне лаёқати истифодаи технологияи муосири таълимиро доранд. дар муассиса махсус барномаи барои татбиқи нақшаи чорабиниҳои 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ муттасил корҳо бурда мешаванд. имрӯз масъулини соҳаи маорифи шаҳри турсунзода вазифадор мебошанд ки муассисаҳое ки бо кабинетҳои фаннӣ таъмин нестанд ба пуррагӣ бо кабинетҳои муҷаҳҳази таълимӣ таъмин намоянд. аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон пайваста дастгирӣ эҳсос карда мешавад.
مثلا سالی گذشته یکی از لابراتوری ها با میز و کرسی ها برای نشست خوانندگان تامین کرده شدند. من با اندیشه من وارد شوی ساحه معارف جمهوری تاجیکستان به فضای بین المللی معارف خوب است. در مؤسسه تمامی کابینت های فنی، تمامی صنفخانه ها با واسطه های معاصر تکنیکی، با کامپیوترها، با تخته های الکترونی، اکثرا با تلویزیون های معاصر تجهیزانیده شدند و آموزگاران به خوبی می توانند که با واسطه تلفن های خود به واسطه به اینترنت وارد شده مواد لازمیشون را دسترس کنند و به واسطه از همین تلفن هایشون به تلویزیون ها گذرانند و به شاگردان خود نمایش دهند که این درس خیلی جالب می‌گرداند. عصر 21 عصر فناوری، تکنولوژی های اطلاعاتی و دیگر نوع‌های تکنولوژی میباشد. شاگردان ما به همین سمت بسیار جلب کرده می شود. در مؤسسه با مقصد توسعه دادن جهانبینی خوانندگان، رشد تفکر آنها، تست واخوری ها با نمایندگان دانشگاه های گوناگون جمهوری و حتی بیرون از جمهوری تشکیل کرده می شود که آنها درباره سمت های گوناگون آموزش کسب ها معلومات می دهند. این است که 30-40% شاگردان ما برای تحصیل و گرفتن معلومات عالی به مملکت های خارجه سفر میکنند. در سمت آموزش ذهن صنعی بیشتر معلمان فن تکنولوژی اطلاعاتی مشغول میشوند. محفل علاهیده فعالیت میکند در مؤسسه که دستوران این ساحه را گرد میآورد. نمایش کارهای ایجادی خوانندگان هر سر چند وقت موافق نقشه برگزار کرده می شود. هفته های فنی گذرانده می شود که در همین هفته های فنی ترغیب همین سمت کار بسیار خوب برآورده می شود. تذکر дода мешавад ки барномаи таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ бо кабинетҳои фанӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ ки барои солҳои 2026-2030 муайян карда шудааст бо дар назардошти татбиқи фармони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалии раҳмон дар бораи эълон намудани солҳои 2020-2040 ҳамчун 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф таҳия шуда ба беҳтар намудани заминаҳои моддии техникии муассисаҳои таълимӣ, рушди малакаҳои омӯзгорону хонандагон, ҷорӣ намудани усулҳои муосири таълим ва истифодаи технологияи рақамӣ нигаронида шудааст. бо дастгирии асосгузори сулҳу миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалии раҳмон соҳаи маориф ҳамарӯза дастгирӣ меёбад. мо бо зери дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамавақта кори худро пеш бурда истодем. лицеи президентии шаҳри Чизода бо дастгирии мақомоти ҷои ҳокими давлати шаҳри Чизода бо дастгирии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии ба кабинетҳои фанӣ таъмин мебошанд. омӯзиши фанҳои дақиқ барои солҳои 2020-2040 бо ин мақсад лицеи президентӣ пурра дар заминаи ки пешниҳод шудааст лицей бо равии табиии математикӣ амал мекунад ва барои дастгирӣ кардани ин барнома мо соатҳои иловагиро ба хонандагон пешниҳод кардем. аз як фани таълимӣ фанҳои физика, химия, биология, математика дар соҳаи иловагӣ дода шуданд. соҳаи маориф зери назорати ҳамарӯзаи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Чизода қарор дорад. лицеи президентии шаҳри Чизода айни ҳол бо 15 кабинетҳои фанӣ муҷаҳҳаз буда дар онҳо муаллимони бисёр бо таҷриба фаъолият менамоянд. лицеи президентии шаҳри Чизода дорои 3 адад кабинети муҷаҳҳаз мебошад ки аз фанҳои физика, химия ва биология мебошад. боқӣ монда кабинетҳо ҳам дорои таҷҳизотҳои хуби таълимӣ мебошанд. طبق گفته مسئولین ساحه با تطبیق برنامه مذکور شرایط مساعد برای تحکیم دانش‌های نظروی و عملی رشد ملکه‌های مهندسی برنامه‌سازی و تحقیقات خوانندگان فراهم می‌گردد. برنامه تأمین مؤسسات تعلیمی با کابینت‌های فنی و آزمایشگاه‌های مجهز تعلیمی برای سال‌های 2026-2030 اقدام مهم و سریع در سمت رشد منبع نظام معارف ملی به شمار می‌رود. در کابینت‌های فنی هم‌روزه
امیدوارم با خوانندگان درس‌ها با اصول صلاحیت‌ناکی و با اصول فعالیت می‌گذارند. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 13 به نام میرسعید علی حمدانی شهر ترسونزاده سال 2007 با دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان بنیاد گردیده است و ما جواباً به این دستگیری‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان پیوسته کوشش می‌نماییم که سطح و صفت تعلیم خوانندگان را بلند برداریم و خوانندگان را در روحیه وطندوستی، انسان‌پرستی تربیت نماییم. برنامه تامین مکتب‌ها با آزمایشگاه‌ها، کابینет‌های فنی، баланд бардоштани сифати таълим ва мутобиқ намудани он ба меъёрҳои байналмилалӣ яке аз масъалаҳои муҳими соҳаи маориф ва илми кишвар аст. махсусан дар фанҳои табиӣ баланд бардоштани саводнокии хонандагон яке аз масъалаҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. дар муассисаи мо вобаста ба нақшачорабиниҳо маҳфилҳои фанӣ ташкил карда шудааст ки яке аз ин маҳфилҳо математикони ҷавон мебошад, химикони ҷавон мебошад, биологон мебошад ки дар он ҷо хонандагон аъзо шуданд ва омӯзгорони пуртаҷрибаро мо вобаста кардагӣ ҳастем ки бевосита дар он ҷо иштирок мекунанд ва дарсҳои иловагӣ омӯхта барои баланд бардоштан ва нисбати фанҳои дақиқ шавқу рағбати зиёдро пайдо кардан мо маҳфилҳоро дар муассиса ташкил кардагӣ ҳастем. дар муассиса кабинети фанӣ технологии иттилоотӣ ташкил карда шудааст ки дар он ҷо хонандагон вобаста ба ду баст дарс мехонанд ки ин ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ аст. бунёди биноҳои нав, ворид намудани технологияи муосир барои омӯзиш ва дигар тадбирҳои андешидаи ҳукумати тоҷикистон ба таъмини имрӯзу фардои босаодати насли наврас равона карда шудааст. аз ин лиҳоз таълимгирандагонро зарур аст ки хонанд, илм омӯзанд, соҳибкасбу забондон ва вориси шоистаи гузаштагони хеш бошанд. муассиса бо кабинетҳои фанӣ пурра таъмин аст. аз фанҳои математика, се синфи математика, аз синфҳои физика ки ба пуррагӣ ва ҷавобгӯи имрӯза ҷавобгӯ аст. кабинетҳо пурра бо дастгоҳи электронӣ пайваст аст, ба шабакаҳои интернетӣ пайваст аст ки хонандаҳо пурра ба он аз он истифода мебаранд. дар марҳилаи кунунӣ раванди ислоҳоти соҳаи маориф ба мукаммалгардонии он қабули як силсила санадҳои муҳими давлатӣ бо мақсади низоми раванди идоракунӣ ва навгунӣ муттасил мусоидат хоҳад кард ки ин низоми таълимӣ моро ба меъёрҳои ҷаҳони таълим ва асбоб намудани илмҳои муосир наздик месозад. аз рӯи мушоҳидаҳои мо дар соҳаи маорифи шаҳри турсунзода имрӯз муассисаҳое фаъолият доранд ки воқеан ҳам бо кабинетҳои фанӣ таъмин мебошад. бояд гуфт ки барномаи рушди муассисаҳои таълимӣ бо кабинетҳои фанӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ яке аз мавзӯъҳои муҳим дар соҳаи маорифи шаҳри турсунзода дониста мешавад ва тибқи маълумоти масъулини шуъбаи маорифи шаҳри турсунзода дар оянда яъне давра ба давра муассисаҳои таълимӣ бо кабинетҳои фанӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ таъмин карда хоҳад шуд. инҷо барномаи навбати маориф ва замон ба анҷом мерасад. то нашрҳои баъдӣ саломату комёб бошед.